салому алайкум дӯстон. Як суҳбати озод мекунем қатъи устод Баҳодур. Устод Баҳодур муаллими маркази забономӯзе. Аллакай як муддати дароз шид дар марказ кор мекуна, ай талабо ай муаллимо бохабарай. Ва имрӯз Баҳодурҷон рамози калом ки омадӣ вақт ҷудо кардӣ. Имрӯз суҳбат мекунем дар бораи марказ, дар бораи талабҳои марказ, муаллимои марказ, Support Academy, проблемаҳош, чӣ проблемаҳо дорем, чӣ чизора чанд қадар шид бояд соз кардем вале ам накардем, чӣ чизора соз кардем ки натиҷа дод, чӣ шид, чӣ нашид. Роста ай нигоҳи худат ҳамчун муаллиме ки дар ҳамао дар он кор мекунӣ, як суҳбат мекунем. Ва якум савол ба фикрам ки хубтар мешавад дар бораи талабо боша. Талабое ки марказ меоянд. Манам мисол барои худ ман як анализи муайян дорам, лекин худа дар даруни синфи бо назарите ҳатман ки дигарай. Талабое ки марказ меоянд чанд группа қатъи ҷудо мешаванд дар нигоҳи худат? Гурӯҳи талабо аслан бигирем гуногун аст. Қариб ки дар ҳама синну сол мо талаба дорем. Аз кӯдаки майдасага то коргар, ҳатто омада англисӣ хондистан. Мо дар реклама мегӯем аз 6 сола то 96 сола. Дурустай. Мақсад ки меоянд бози талаботи забони англисӣ, донистани забони англисӣ муҳим шудагӣ аст. Ҳамин муҳимияти ҳамира дарк кардагиянд мардум омада хондистанд ва натиҷаи худшонам дидистанд. Хоб мо кӯдакҳо дорем, синфҳои мисол дорем 1, 2, 3, 4 то синни соли мактабӣ ҳаст. Студент ҳам ҳаст, коргар ҳам ҳаст. Ва аз нигоҳи агар мақсади омадан бигирем, бисёриҳо дар муқоиса ба дигар мисол рафиқошон, мисол кӯдакҳоро бигирем, агар бинан як рафиқшон англисиро медона, хубтар медона, дарав шавқ пайдо мекунанд ва ӯро мехоҳанд ки забони англисиро бидонанд ва рафтаи хона хоҳиш мекунанд ки то ин ки онҳоро ба маркази забономӯзӣ оварда англисӣ омӯзонанд. Ва мо ба ғайр аз ин дорем студентое ки худшон мақсаднок меоянд. Мақсаднок барои омӯхтани забони англисӣ меоянд. Ва ӯҳо фарқкунандаанд аз дигар мисол омӯзондагон. Пешрафтшон. Яъне се группа мешаванд. Ҳастан кӯдакҳо ки отоҳошон овардагишона, очаҳошон овардагишона, ҳастан одамое ки ҳавасакӣ омадагияна ва одамое ки дар ҳақиқат худшон ҳамин чиза масъаларо дарк кардагиянд. Баъзиш ира бисёртар дар коргаро дида мешавад ки дар ҳақиқат ҳамин забон дар коршона корам кунанд, меоянд, бега ҳам меоянд, сметан меоянд. Окей, хуб, ҳар як категория як методи махсус талаб мекунад. Гуфтем одаме ки оташ овардагишай, ӯ қад дигар хел бояд кор кунӣ, одаме ки худаш овардагӣ дигар хел кор мекунӣ. Кӯдакҳо қади шумо чӣ хел кор мекунед? Мисол дар назар мекунед ҳама дар қин кӯдака дарс дода, ама кӯдакҳо қай кор намекунед? Мисол шумо чӣ хел кор мекунед? Хай шумо аз нигоҳе ки кӯдак қати кам кор кардагӣ бошед, мумкин метавонем гапа биёем. Барои ман ҳам кӯдак дарсдодагӣ, ҳам калон то ҳамун синни соли калона ҳама як хел аст. Кӯдак ҳам мақсад тез ёд мегирад, калонам тез ёд мегирад, вобаста ба ҳамун дарки қобилияти ҳамун хонанда ҳаст. Дар кадом синни соле набоша, мо вақте ки як чиза омӯзондем, ӯ айхид мекунад. Фақат ки барои бисёриҳо камтар практика талаб мешавад. Амро агар ки риоя бикунанд, тезтар англисиро хуб ёд мегиранд. Агар практика камтар шид, чӣ дар кӯдак бошад, чӣ дар калон бошад, сари вақтӣ ёд намегиранд. Яъне бигем ки методи ҳамаш якай дуруст мешавад ё ки не? Кӯдак ҳамун китобо чун ҷудо кардагия барнома барои кӯдак ҷудо китоб алоҳида дорем. Барои калон вобаста ба мавзӯъ дарки фаҳмиши ҳам хонанда китобҳо ҳаст, методҳошам ҳастанд, маводошам ҳастанд. Гуфтем одамое ки ҳавасакӣ меоянд, яки одамое ки мисол падару модарашон маҷбур мекунанд меорандшон. Тақрибан чанд вақт мехонанд онҳо? Давомнокии хонданшон 4 моҳа, 8 моҳа, 1 сола ё 2 моҳа ё 1 моҳа? Ин вобаста ай мешавад ки марказ чанд қаворро тоқат мекунад. Марказ тоқат мекунад. Масалан, меоянд агар
که دیدن که امی زبان انگلیسی آسان‌تر است، زود فهمیدستن، میشنن میخونن و بینن که کم ترک مشکل شدیسته خچون پرگو کردن میگیرن، ای تستو قفا موندن میگیرن. ما خیلی کوشش میکنیم، مثلا یوردان میکنیم، علایده ایلواگی درس میتیم. ما بینیم که اگر همین کودک یا اینکه خواننده نتیجه دادنی هست دوام میتیم، اگر نباشد سری وقت ما شرنامه را ختم میکنیم. масъалаи прогул гуфтед, чанд рӯз талаба наояд ки ай марказ хориҷиш мекунад дар як моҳ? اگر این خیلی بگیریم تا 3 روز، تا 3 روز اگر ما نگاه میکنیم. як моҳ на 12 дарс мешавад, яъне 3 дарс агар наомад بله бله 25%, я بله 25% мешавад. ин тақрибан бачаҳо прогулшон чанд қадр дар як моҳ? ҳаст бачае ки ҳар моҳ як прогулӣ дошта бошад, ки ҳар моҳ 2 прогулӣ дошта бошад? قریب که نیست بگم میشه، برای که او بسیارتر برای خوندن آمده گیان. اگر مبادا یگان پرگولای سببناک نباشه بسیاری میآیند درصد اشتراک میکنن. масъалаи тест, ай тест талаботи ҳозира чанда? мисал пеш мо ай 70 балл сар карда будем, касе ки агар 70 балл поён балл мегирад мо бачара ё дар гурӯҳш мемондем ё ки ҷавоб медодем. ҳозир чанд балл шидагӣ? ҳозир акамо талабота нигоҳ карда 90 кардагим. 90 балл? бале. ва чанд мезананд бачаҳо? мезананд, мо дорем хонандаҳое ки 100 мезананд, 98, 96, 90, 92. ай ҳамо 10-12 нафаре ки дар як группа мехонанд, чанд нафараш ай 90 поён мезананд? 2 ё 3 нафар. 2 ё 3 нафар. аҳа. И ҳамаи тестошо неста, ё ки ягон тест баланд мезананд, ягон тест паст мезананд? байнда мешавад ки 90 поён мезананд, агар не 90 рафтан мегиранд созан. 90 то хат мекунанд? хай талаба хонанда нигоҳ мекунад, талабо чанд қазия чанд ҳаракат мекунад. мо амира ба назар гирифтем. планкара чанд дибони ҳамон мезананд? ҳозир 50 бузонӣ ба фикрам, агар 50 монӣ 45 мезананд. максимум мезанад 45 48, не ки агар бигӯӣ ки бал 90 боло ӯ кӯшиш мекунад, бо меравад медонад ки агар ма камтар такрор накунам ай 90 поён мезанам ва ӯ дар ёд мегирад ки ё ма ӯро пасттар мебарам ё ки хориҷо мекунам. ба ҳама кӯшиш мекунад. дар як моҳ чанд тест дорем? агар ай ҳафта бигирем, ай вобаста ба дарсҳо, ҳар як юнит тамом шуда мо тест мегирем. метавонад дар як ҳафтада як тест вобаста ба дарсҳо, юнит тамом шид тестшона мегирам. Тест мегирам. баъд вақте ки буд мекунам, фарз кардем як саъата, Шарифхон директори марказ, ӯ бо имтиҳони спикингша алоҳида мегирад. бале. талабо ҳамида чӣ хел муносибат доранд? хеле талабо агар барои ӯ якум бор бошад камтара ҳаяҷонӣ мешаванд. шояд мо медонем ё намедонем, аслан медонанд. баъзан ҳисоби ҳаяҷон ягон калимаро хато талаффуз карданаш бошад ва барои уровни дуюм гузаштан экзамен ӯ аллакай тайёрии худшон дидагиянд, озод суҳбат мекунанд, саволҳоро ҷавоб метаҳанд ва ҳамчунин ҳамон саволҳое ки маълими Шарифхон метавад ӯ дар дарсҳошон якдигарро савол ҷавоб мекунанд, пешакӣ тайёр мекунанд. маълими Шарифхонам ай мавзӯъ берун саволшон наметавонад, ҳамон вобаста ба ҳамон программашон савол метавонад, дохили ҳамон китоб ҳамон сатҳи худшон. колаб ака мо наметавонем бигирем, колабе ки вай чизеро аз ёд кардааст мо ҳамро савол тем вобаста ҳамон мавзӯъро бояд оё сарфаро меравад ё не. ай ҳамон мавзӯъ чиз дигар, оё ҳамон реал не ҳамон мавзӯъро ай худ кардааст ё не, ё ин ки просто дар тест бинад кор кард. ба ҳисоби миёна чанд нафар ай имтиҳонои спикинги ки акаи Шарифхон мегирад мегарданд? ай як гурӯҳ? ай як гурӯҳ мо кӯшиш мекунем ака нагардонем, ҳамчун муаллими дарсдиҳанда кӯшиш мекунем талабаҳоро тайёр кунем ки ай экзамен бигзаранд. мешавад ҳисобе ки талабаҳо байнда прогул кардагӣ бошанд, агар ҳамонҷа ахирон хати ҳамон мешавад ё абран намегарданд, як ё ду нафар ё мегарданд ай сар мехонанд. суҳбат дар мувофиқа суҳбати падару модаршон ки мо ҳамин фарзанди шумо дар ҳамин уровен камтарак натавонистест, хабардор мекунем. пас он ё мегардонем ӯро ин ай сар як ду юнит кафо ё ин ки баҳс мекунад ҳам хел, яъне ки гузашта наметавонад ба уровен
фаҳмам. Яке фикр мекунам инчунин спикинг хубе, барое ки теста мешава мисол на ягон шури мури карда ё ки хеле фотографистски памяд мегӯянд ки одаморо ҷо бидирша чиз кардан. Мақсади яй асосии та дилхозабон гапзанӣ бале, мақсад фикр мекунам митавони ки яка Шарифхон Мудагиев бениҳоят хуб ай барое ки спикингда вақте ки гап мезанам, ман шахсан ҳами дина буд якта имтиҳонаш дар будам ва видеошам тамошо кардам. Ҳар як чизое мепурсад ки досконально ҳамон программа наира спелки музыкияту иша забона бугу о мепурсад. иша ҳамаша уже маълум мешавад ки ҳам бачаам барномаро хит карда ё ки накарда. Аҳо. Фикр мекунам хуб ай. Маводҳои иловагӣ чӣ маводҳои истифода мебарен ва чӣ фоида мерасонад? Мисол мавози нешкафи якаи Шарифхонро десам ҳар намуд кубик доранд, чизои галасовой доранд, карточкаҳо ҳастанд. Амиро маълимо дар умум истифода мебаранд ё ки ҳам боли шкофда ё бошам фақат? Ака Шкаф, дар шкаф. умум бигем дар умум гирем ҳатман вақте ки як маводи нав меояд, ҳам муаллим, ҳам талаба кунҷков мешавад бидонад ки оё чӣ оё кадом мавзӯае ба ин мавод чӣ кор карда мешавад. ҳатман баъди шинос шудан истифода мебаранд. Маводҳои иловагӣ яке аз ҳамин бозиҳо мешавад. Баъд вобаста ба ҳамон қобилияти талабо. Аслан бигирем китобое ки мо интихоб кардагием English File мегем ё беҳад ай мавод пурран бигем мешавад. Мо агар ҳамон доираи ҳамон китобхушро кор кунем, машқҳое ки овардагӣ аст, маводи ҳам иқтибосӣ ҳама тараф овардагӣ ҷо кардагӣ аст ки фақат ай муаллим талаб мекунад ки кор кунад тамом. Ва мо ай нигоҳи дастимо медонем ки агар талабое ҳастанд ки ба як фаҳмондан мавзӯъро дарк мекунанд. Я ҳоҷат ба маводҳои иловагӣ нест ё? Бале, ва дорем талабое ки ӯ ниёз ба ягон бозӣ машғулияти амалӣ дорад ки то ҳамон мавзӯъро хит кунад. Ва мо метавонем ай маводҳои иловагӣ. Масалан ҳамин кубикҳое ки ҳастанд моро майдидам ки якчанд дарсда Фазлиддин истифода бурда сабад як-ду муаллимаи дигар. Барои ҳамон ахири дарсда мисол барои як борига бо спеллингшонро дуруст кардан, ба бо бахшро нақш кардан мисол истифода мебаранд. Инам бинаяти навз мешавад. Вақти миёнаи як талаба. Фарз кардем ки талаба омад, чанд моҳ дар забономӯз мехонад буд ба ҳисоби миёна. Я уровень мехонад 4 моҳ ё 6 моҳ ё 8 моҳ ё 1 сол. Фаҳмам. Талабо вобаста ба шароити иқтисодии падару модарашон таъсир мерасонад. Барое ки баъди бигам таъсири рақами як метавонад шида ҳаме ё ки не? Не, наметавонад. Рақами як нест, таъсир мерасонад ки якум нест? Баъзан ками дар кам. Баъд мо доштем талабое ки баъди 4-5 моҳ 6 моҳ хондан аллакай озод шид худаш. Дигар гуфт ман метавонам мустақилона худам бихонам. Ӯ хелда метавонад бас кунад. Мо доштем тақрибан интер при сар мекунад. Уже дар уровни при ҳам гапза метавонад, ҳам метавонад дилхоҳ мавзӯъро худаш хонда тарҷума бифаҳма маъниша ки гап дар бораи чи аст. Баъд мо хатмкунандое дорем ки синфи 11 тамом мекунад, ӯ маҷбур аст дигар ҷара бас кунад. Барое ки дохил мешавад як донишгоҳ хориҷа, чандта хориҷа дохил шидагӣ дорем. Душанбе дохил шидагиҳо ки вақте ки мегарданд фақат миннатдорӣ мешавад ки мо ҳақиқатан хуб ёд гирифтаем айн забон. Ва як саволи дигар доштам ки барои чӣ баҳс мекунам, ба фикрам ки савол уже аллакай ҷавоб додӣ. Яъне як сабабаш ин масъалаи молиявия падару мадарашон. Агарчи ози моҳона 300 сомон шидагиай, китобошон бесплатно шидагиай, барномаи вожамӯз 4 моҳ 8 бесплатно шидагиай, ройгон 300 сомонда ҳамеҳо медорем. Фикр намекунам ки сахт қимат боша. Мақсад ба фикри баъзеҳо камтар қимат ҳаст. Намедонам мақсад ки барое ки натиҷа агар бигиранд қимат намешавад, яъне ки натиҷа ки нагирад бача чиз намешавад. Яъне якум сабаби молиявӣ мешавад, дуюм сабаби синфҳои 11 рафтаншон мешавад. Сеюмаш ҳамое ки бигем уровни при мешавад, як боварии бахчон ҳосил мекунад ки дигар ман ҳоҷат ба марказда хондан надорам, бояд барам худам давом битам. ҳамин сабаб метавонад шида ки ва ё мақсади муайян надоранд, баҳс мекунанд. Як фоизи муайяни бачаҳо
вақте ки мехоҳанд як мақсади муайян надоранд, донишгоҳ дохил шуда нестанд, IELTS гирифтани нестанд, намедонанд англисиро дар оянда дар ҷо истифода баранд, барои хеле баҳса мегам қадар ёд гирифтам. мо гуфтем ки агар ҳамо студентое ки падар модарушон медонанд англиси чақа муҳима, ӯ намедонанд, меёраншон мехонанд дар инҷа, мумкин аст ки ҳамо ба оянда камбудӣ пайдо кунанд, дарк накунанд олиам, ӯ бас кунанд. Ва дигарро шумо дорем баъди хондани интер IELTS бурдан, IELTS мақсад Ҳастанд. тайёрӣ дида бояд ки уровнями баланди мисол мехостагишона бигиранд. Инҳози якчандта бачаҳоро ман медонам, ки дар хориҷа хондаистанд, дар ҷо отзывам роӣ карда буданд, гап зада буданд. Чанд нафар ба ҳисоби худат медонистагиёд, ки ин бачаҳои забономӯз дар хондагӣ ҳозир хориҷа дар хондастанд? Дохил шуда шумораи тонистанд. аниқ гуфта наметавонем, не ки ба фикрам 10 нафар зиёд мешавад. 10 нафар зиёд мешаванд. Ман ина мисол ҳадиятуллоро медонам, ман муҳаммадро медонам, абубакрро медонам. Абубакр дохили шид ба фикрам рафт, ихтиёр рафт. Баъд духтара ки озина мисол дар Туркия мехона, ҳам Дилноза волонтёр буд, рафт. ҳам муаллима буд. ҳастанд. 10 нафар агар худат бидонӣ, хай ман 5 кас медонам. ҳаст хулоса Ҳастанд, бачаҳое, бале. ки метавонанд дар конца хонда рафта. бо ният бо оли бо дорем имсол синфҳои 11 дорем ки Имсол тайёр тайёр шудистанд, шудистанд. тайёр шудистанд. мо ҳатто айхилон уже маълим тайёр кардем мегем мешавад. баъди мисол тамом кардани уровни мисол Inter Upper уже боарихчона пайдо кардан ки мо дарс дода метавонем ва натиҷаи худшонам доранд. Маълиме ки ана ки гап сари маълимо мешавад, манам дар бораи маълимо суол доштам. Худат ҳамчун head teacher кира шумо метавонед маълим гирифта? Одина гуфти ки талабое ки як уровни муайян набуд мекунанд, метавонанд дарс дан. Ай ки сар мекунанд дарсиро? ӯ аввал Support Academy де камтар кор мекунанд ё ки як бора аудитория медоранд? ӯ наметавонанд як бора аудитория бидороянд, якум волонтёрӣ месупоранд. мо талабое ки сустхон мешавад, камтар нисбатан кафо мондиста прогулка истай, мо уровниҳои баландое ки тамом мекунанд, ба ҳамо вобаста мекунем ва дарс метавонанд. атрофи 5-6 моҳ зиёд волонтёрӣ бе пул мераванд, ҳамора чикор мекунанд, дарс метавонанд, яъне ёрдам мекунанд. Дар ҳам Support фоида Academy ё ки бахшон. алоҳида? Support Academy. Support Academy, ҳам да? алоҳида мақсад кӯдакда ёрдам мешавад, ҳам таҷрибаи дарсии худшонам бой мекунанд ба ҳамин восита. Барои фаҳмидантон бачаҳо, Support Academy мо ташкил кардагием дар марказ. Вақте ки ягон нафар талаба ба ягон сабаб омада наметавонад ё ки дарса пурра тайёр карда наметавонад, ин хеле ҳолатҳо мешаванд мисол дар зиндагӣ. Support Academy ҳастанд бачаҳои волонтёре ки марказа дар зинаҳои баланд мехонанд, англисишон хубай, ҳамво худшон сатҳи поёнира мисол ҳамон мавзӯъшонро мефаҳмонанд, ёрдам мекунанд дар вазифаи хонагӣ тайёр карданашон. ё ки як дарс дар мисол наомад, ҳамон дарсшонро айсар мефаҳмонандшон ки мисол дарс дарафта бо маълим вақти худша сарф накунад, вақти дигарро сарф накунад, ира фаҳмонданда мисол бачаро пешакӣ тайёр мекунанд, шумо ба дарс дигарида. Яъне аввал маълим кадом зинаро мегзарад? Аввал мехонад шумода то уровниҳои Интер. Интерро тамом мекунанд. Интерро тамом мекунанд, баъдан Support Academy кор мекунанд. Баъд аз вай баъд метавонанд ки чиз кунанд, маълим дарс диҳанд. Кадом зинаро ба дарс метавонанд? зинаи мо як бора наметавонем уровни баланд кунем. Уровниҳое ки мо beginner дорем, FF дорем, FF Starter дорем, FF1 дорем ки ҳамо аллакай доираи мавзӯъ бисёр кор кардагӣ, худшон бисёр хондагианд, таҷрибаи бисёр доранд. мо якум иҷозат метиҳем ҳамора ки доираи мавзӯи поёнӣ бисёр кор кунанд, таҷрибаи дарсдиҳиро ёд бигиранд. вақте ки метод ёд гирифтан, як мавзӯъро чӣ хел фаҳмондана бо хубтар ёд гирифтан, ӯ ҳамон гурӯҳи худшона метавонанд уровни баланд карда рафтан бигиранд. мо ёд боша акай бузург оварда будем. Мастер-класс барои маълимо гузаронда буд. Ба ғайри мастер-классое ки доштем барои мардуми клуб, барои маълимо гузаронда буд. ҳамон ягон натиҷа дод, ягон эффект дод? Худ head teacher мисол буди ё дигар маълиморо ҳатман гуфтагӯи ҳамон ягон чиз истифода бурданд маълимо ягон? бале бо вуҷуди ҷавон буданашон ҳатман болои худшонам бисёр кор мекунанд, мепурсанд чӣ кор кардам дар кор, кадом мавзӯъро бо
мисол меоянд маслиҳат мепурсанд ва мо ба ғайр аз он ки мисол мастер-классҳо мешавад, мо ҷамъоварӣ ташкил мекунем, маҷлисҳо ташкил мекунем. Бо худмонам чӣ хел дарс доданд, кадом талаба қади чӣ хел кор карданд, ёрам қачон кор мекунем. Ҳамин натиҷаи ҳамин мастер-классҳо, ҳамин маҷлисҳо ҳамиё мешаванд, ки мо пешравиёро мебинем. гуфтем ки ҷамъомаду ташкил мекунем, ё митингҳо як бигӯем вақти муайян дорем, ки чанд қапас бояд ҳамин мастер-классҳоро бигзаронем, ки дарсҳоро, ё ки кае ки дар кор шед? Мо ростӣ мушкилиёро мебинем. Мушкилиёро мебинем, ки ҳамин мушкилӣ бояд ҳал шавад. Мо маҷбур мешавем, ки ягон маҷлис ташкил кунем, мушкилиёро баррасӣ кунем, роҳи ҳалла биёвем, мардумро гуфтем. Вобаста ба талабот, яъне ягон проблема мешавад, ягон чиз мешавад, ягон мушкилӣ мешавад, баъд маҷлис мекунем, ҳама одам мефаҳмем ки чӣ гап аст. Фаҳмо наст. Маълимо чӣ проблема доранд ҳозир? Проблема аслан мо кӯшиш мекунем проблемаҳоро пеши дарсиишон ҳал кунем, барое ки агар проблема дар дарс шавад, ба фикрам, ки сифати дарсам камтарак паст мешавад. Барои ҳамин мо қатъио суҳбат кардагием, пешакӣ гуфтагием, ки оиди дарс додан, сар кардани дарс, тамом кардани дарс, хати кадом талаба чӣ хел кор карданд, ҳамиёра агар ҷавон бошад, мисол нав кор даромадӣ бошад, мо воқеатӣ ҳатман кор мекунем. Мо хел бигирем, маълими таҷрибадор дорем, мақсад ки вон хеле кор кардаги ҳастанд. Дохили синфда бисёр кор мекунанд. Дахили синф заранги моҳии надарани ваҳрая ҳолбонамуд бозӣ мекунанд. Талабо шикоят намекунанд, ҳама хуб рафтааст. ҳаст маълиме ки талаба гуфта бошанд, ки маълиморо алиш кунем? Дохили ҳар як синф вақте ки маълими шарифхон меравад, мегӯяд, ки мо маълимтон алиш мекунем. Ягон ба фикри ма ягон гурӯҳе нашудааст, ки бигӯяд маълими моро алиш кунем. Мисол агар гурӯҳи ма будура, ягон кас розӣ намешавад, ки маълимшона алиш кунанд. Ё ки дохили синфи маълими Фазлиддин, ё ки маълими Раҳим, ё ки ягон маълими дигар бидураем, ӯам ҳамо гапа мегӯяд, мақсад ки мо муаллими худмо дарс забон ёфтагӣ ана байни якдигар чиз ҳастанд, талабаи маълим розӣ ҳастанд. Ин натиҷаи хубе, вақте ки талаба розӣ бошад, мушкил намешавад. Саволи ма гуфтам маълимот чӣ проблема доранд, чӣ мушкилие доранд, ин буд, ки нигоҳи тахассус, мисол шояд ягон чиз намерасашон, мисол худа таҷрибат калонай, ҳед тичери аҳамият метӣ мебинем вора мастер-класс бисёртар гузаронданд дар кор, ё ки ягон курс илова гироӣ карданд дар кор, ё ки ягон мавод мисол хариданд дар кор марказа, ки мисол маълим коруш бо беҳтар хубтар шавад, чизе ки мисол ҳозир намерасад маълим. Ба кадом роҳ мо метавонем онро ҳал кардан? Акн мо бо вуҷуде ки 1-3 сол зиёдтар мешавад таҷрибаи муаллимӣ дорем ва хай ба ҳисоби ки бисёртар дарс додагием, мо намегӯем, ки мо ба ҳамон дараҷаеро расидагием, ки дигар мо ҳеҷ ёд нагирем. Ма саркардагӣ то ҳамон кадом маълим бошад, ниёз ба курси такмили ихтисос, ниёз ба мастер-класс ҳатман ҳаст. Ниёз ҳаст. Мастер-классҳое ки мо овардем, мардуми клуб дагзарондем, маълимота ягон эффект дод ё не? Маълимо аксариятш барое ки дар дарс будан иштирок накарда буданд, но баъзе маълимо буданд. Акнун мо ҳар чанде ки мастер-классҳоро зиёд мекунем, барои шавқи ҳамин мардума зиёд кардан ба забони англисӣ мешавад. Кори бо маълим осон мекунад. Масалан ки як фоидаи забони англисиро ҳамун талаба худаш фаҳмидааст, одамои муваффақа худаш пеш дидааст, ки ҳамин ба воситаи забони англисӣ ҳам қадар пешравӣ шудагист. Вобо мераванд, забона бо хушрӯтару бисёртар мехонанд ва ин ба фоидаи кори маълимо мешавад. Ҳисоби материал, китоб, намедонам, компютер, телевизор, аудио, намедонам калонка ва дигар чизо, маълимо ҳозир танқисӣ доранд, ягон проблема доранд, яки не? Ростӣ дар ҳар як синфе ки ҳаст, компютер ҳаст, телевизор ҳаст, динамик, яъне баландгӯякҳо ҳастанд.
хай мумкин ки ягон вақте ки ҳолатҳои техникӣ шавад, ягонташ кор накунад, не ки ӯро эҳсос карда мемонам. Асlan дар нигоҳи Хеле рӯи шароит мушкиле надорад. дарозмуддат не, Шароит баъзан мушкиле ҳолат мешавад, надорад. хай техника вайрон шиданаш мумкин аст. Не ки ҳаст дар ҳар як синф. Якчанд вақт пеш китоб пурсида буданд, китоби Grammar News пурсида буданд, баъд 4000 Essential Words пурсида буданд. Дигар чизо ҳамонро таъмин кардем. Ози ҳамон китобо дар рафти дарс истифода мешаванд ё мо барои дарс ёд кардани маълимо ё ки ҳамон шафта хоманд? Ӯ ҳатман ҳамун ба фикрам ки ҳам пешниҳоди маълимо буд ки ҳам китобо заруранд бояд биёяд ва ӯ ба ҳамчун маводи иловагӣ барои мустаҳкам кардани ҳамун дарсошон истифода мекунад. Дарсошон истифода мекунанд. Хай истифода шумо беҳтарин. Мо нақши гуронаи худо ҳозир дар клуб нисбатан марказ хубай, натиҷаҳои беҳтар дорад нисбати дигар марказҳо. Лекин боз барои беҳтар шидани кор чӣ тавсия дорӣ худат? Масалан пешаи интервю суҳбат кардем ки як entry exam бонем ки масалан натиҷаи бачаҳо беҳтар шавад бо на примери ҳамин. Чӣ пешниҳод аст? Пешниҳод хай метавонад бошад ки ҳамин вақте ки мо студентҳои меоянд қабул мекунем, олиам ба фикри ман ҳамун уровне ки қабул мекунем баробар нестанд. Дар вақти курса вақти сар метем мо гуфтем ки ҳамунҷо дорем студентое ки таъссуроти англисӣ дорад, ҳарф мешиносад, калима якчандта медонад ва дорем студенте ки номнавис мекунад, оли ҳарфа ҳатто намедонад, калимаам намедонад, мо ӯро якҷоя хай бигинер ҳамун мақсад саркунанда мешавад. Ҳамун сар мекунем ва агар хуб мешавад мақсад ки бо як курс якмоҳа орӣ курси то бигинер агар ташкил кунем беҳад бо хубтар мешавад. Ира фикр мекунем ки агар Support Academy да бимонем хуб ё ки алоҳида як курс ки мисол як маълим вобаста шава ва меодаморо алфавит сар кунад, ҳарф дарс дад. И курс шава хубтара. Курс шава хубтара, я? Курс шава хубтара ки ҳамун хонандаам ҳис мекунад ки ман курси мисол pre-start-иша хондистам, баъд started мерам, мисол баъд осонтар мешавад барои ҳамун студент ки мавзӯъра қабулш барои осон мешавад. Тесттар баъд мо ба ҳамун кафолати зиёд гуфта метавонем ки бале баланд бо 90 ҳама гирифта метавонад. Аммо якта нимтае ки меғалтам мо намегем ӯ бесавод ё ки ягон чи нестанд. Ҳамвоам дар қатори ҳамё кӯшиш кардистанд, фақат ки нарасидистае ҳамун маълумоте ки пешина бояд медошт, қатори ё нарасидистае, метавонад сабаб ҳамин бошад. Хай ира як суҳбат мекунем бо Хатиякай Шарифхон. Аз нигоҳи худат ҳозир дар маркази забономӯз чӣ намерасад? Хай агари хел мегирем ба фирм симхона намерасад. Симхонаро бояд зиёд кунем. И хубае. Мо бояд симхонаро зиёд кунем барое ки талабот то чанд зиёд шидистаи мардум худаш ба фирм шоҳид шидистаи ёд гирифтани фарзандошона дидистанд, пешравиёро дидистанд. Ман фикр мекунам ки намерасад як чиз муаллими наву симхонаи нав мешавад ки бо қисмати баъди обеда ҳама дар як вақт меянд, пик тайм мешавад. Саҳарда олиам ҷойи холӣ ҳаст? Барое ки қисмати зиёди талабо ҳамун бигем саҳар мехонанд, баъди обед бекортаранд, меоянд мехонанд. Масъалаи коридорро гуфтӣ танба мешаванд айни ҳамун соатҳои пикда. Хайра мо як суҳбат мекунем, мо як вақт столҳо барои шиштан монда будем, шояд диванҳоро зиёдтар мекунем ки талабо бишаванд, мақсад истана коридорро мумкин истифода барем. Но дар умум ин масъаларо мебинем. Охирон савол масъалаи Support Academy ин масъалада гап зада будем. Support Academy натиҷа мета ё ин ки не? Мо ҳамиро бигирем, монем беста, беҳтарш кунем, баландториро зиёд кунем. Хоб Support Academy ҳатман натиҷа метаҳад. Натиҷа дорад? Бале. Мо дорем гуфтем ки талабое дорем ки сабабнок прогул доранд ва муаллимои мо ба фикрам ки банди баданд.
барое ки гурӯҳ дарс метавад, пас он баъди ӯ гурӯҳи дигаш Бо сар группаи мешавад дигар ва сар ӯ мешавад. ба фикрам ки вақти дигар ҳамон бурава талабаш бо зиёдтӣ кор кунад дигар намешавад. Support Academy барои махсус фақат ба фикри ман одамои прогул мекунанд барои ҳамо боша бас барое ки ӯе ки дар дарс ҳаррӯза иштирок кардистай ӯ проблемаи ӯ қатъи маълим мешавад. Маълим кӯшишоша мекунад, меҳнатоша мекунад ки талаба и дарс не ӯ дарс не, хулоса дар яке аз дарсҳо кӯшиш мекунад ки ҳам талабаи сухона ба ҳамон раҳ бидурорад. Талабое ки аз дарс хафо мемонанд ҳамво прогул мекунанд. Дар ҳамин Support Academy бошад фақат барое ки одамои прогул мекунанд. Дарсо ҳамо хафо мемонанд, умуман ай мавзӯъ хафо мемонанд. қабул. Чӣ пешниҳод дорӣ худат? Охирон саволи ма тамом кард. Ту чӣ пешниҳод дорӣ? Чӣ кор бикунем ки забономӯзо мешавад ё ин ки ба аввал ба мо, баъд ба забономӯзо. Пешаи пешниҳод мо метавонем гӯем ки миннатдорем, барое ки шароитам хуб аст. Дар як фазои беҳад мақсад хуб пешрафта мардум я забони англисӣ меомӯзад. Ҳамчунин коргарои ба таҷриба аст. Пешниҳод хай боз ҳам чанд қадар мо метавонем бояд пешравӣ кунем. Чизҳое ки нав мешавад, навгониё хуб аст барое ки омӯзанда ва фақат мехоҳад чизи нав бибинад. Нав ки дид шавқиш зиёд мешавад. Мо як чиза доим бинем, ӯ барои мо оддӣ мешавад, дигар мумкин аст ки шавқи моро бедор накунад барои як чизи дигар. Ва пешниҳод метавонад барои забономӯзон бошад, барое ки мо дорем аксаран забономӯзое ки нохост қатъ мекунанд, мумкин ҳисоби зӯршон нарасидан бошад. Қобилиятро дар назар дорам. Ҳами гапта мебарам. Талабое ки нохост бас кардан наомаданд. Ай марказ занг мезананд, мепурсанд ки чӣ ба наомадан бошад, чӣ ба бас кард, сабаби бас кардан ҳамин чизҳоро мепурсанд ё намепурсанд? Мо махсус коргар барои ҳастинес дорем ку. Ҳар як гурӯҳро вобаста ба соатҳои худаш ҳастинес мекунад. Баъде ки тамом кард, ягон касе ки неомадааст занг мезананд, хабардор мешаванд ки барои чӣ неомадааст. Бисёртар ҷавоб мегиранд пешакӣ мегӯянд ки ман дар назар дорам ки талабае ки мисол баҳс кардем, фарз кардем 3 рӯз 4 рӯз мо занг мезанем, мо баҳс кардем. Сабабша мепурсем чӣ? Сабаби рақами 1 чие? Сабаби рақами 1 гуфтем ку агар коргар боша, як кор ба як кори дигар гузаштагӣ наметавонад. Агар коргар боша, агар донишҷӯ боша, ягон студент боша, ягон ҷои дигар кӯчидааст, мисол барои хондан, ӯ мешавад. Яке дарсош тамом шуд, қишлоқ рафта. И мешавад. Донишҷӯ ҳастанд, мақсад Муъминобод мераванд, ягон ҷои дигар мисол ҳаст, дар инҷа мехонанд ку. ӯ ҳисоб баҳс мекунанд, мо сабабҳоро мефаҳмем. Оне ки баргашта бомеоянд саволҷавоб карда ба ӯро нибохтшон дар ягон гурӯҳи дигар мемонем. Баъди таътила мо дорем хай донишҷӯе ки ҳисоби ҳам қобилият камтарак хушонакии пас зада мо наметавонем гуфтан. Агар не мо ҳамчун маълим гуфта метавонем ки ӯ ёд мегирад. Фақат ки бояд як камтарак практика дар таҷрибаи хонданашон зиёдтар кунем. Забономӯзоне ки баъзан ҳисоби қобилиятшон танқисӣ мекашанд ки мо наметавонем, фикр мекунанд ки барои ҳамвор забони англисӣ намешавад ин ки мушкил аст. Аслан мушкил нест. ҳар як забономӯзое ки меоянд ва тезтар пешрафт мекунанд, таҷрибаи ӯ бисёртар аст. Ӯ пешакӣ як мисол гуфтем ки аз забони англисӣ як таъссубот дорам, ӯ фақат барои ҷобайдҳокунишон меоянд ки мо бояд дурусттар ёд бигирем, ӯ дуруст ёд мегиранд. Ва ин одамое ки нав сар мекунанд, хичона ба во муқоиса мекунанд, мегӯянд ки ин ё тонисад, мо натонисем. Ва тавсия мекунам ки шумо бояд ки интизор шудем, таҷрибаи шумо хубтар шавад, калимаҳоро, мавзӯъро хубтар, дурусттар бишносем, бифаҳмем. Барои шумо хеле осон мешавад. Ташаккури зиёд. Хеле